Ассалому алейкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯзанги навори мо бетта техникаи фурӯши Kia Bongo, Hyundai Porter. Ака Самосвала, иш бесамосвала. 2000 кардаги тайёр. 2014 сола яка. Bongo, ҳа. Дира манам оварда будам ака. Мақсади ҳами да ферма камтар кор фармонем. Ай шухӣ берун ака. Кор усубеста ака да 6 мо 5 мо якум бор заводид кардесудем ака. Ки мақсад кор нафармондем ака ҷон. И бо хича мехезона ака. 5 тон 6 тон ака бемалол ака бихезона ака ҷон. Любой ҷобра ака пол мебардора ака мефура. Балонро би ака ҷон 16 мондагем ака. Ина балонои 16 задаги Kia Bongo, самосвала бародар. ака нотарсида ака ҷон 5 6 7 тон бор куна. Ке нотарсида бор куна ака. Балоно ака звери бадай. На мондагиан ака. Ма ҳамира ҳаям накардам ака. Хе хов. Ман пору ҳами гова мекашам гуфта овардам ака. Дига ба пору каши ҳам намерасем ака. Мардам бурде суда ина. Нахе мекини ака. Ман дарношам я бор тамошо мекунам. Ҳа тамошо кунан ака ҷон аввал. Хоб, Мақсад ака пробегиш 152 зор. Хоб. Печка, кондиционер 100% кор мекунад. кондиционер ҷаки кафолат. Коробка механика. Вай, 6 тага скоростиш. Ма ака Чӣ нишон додани буди оҷи? мана хе мекини ака. Ин ака. Опа. Раф ака. Ина раф. Бей малол. Шағал-пағал кашонда мегирем. Ака 6 7 тон бор куна ака аввало худо год ака кафолат натим даи метим ака. Ма мақсад ака техника бача техникаги нестим намефаҳмам. Ҳамира оварда буд падарам. Мақсад вай кардем камтар ҳай кардем ака дига ҳами хорафтагиш хов 130,000 сомон ака. Ягон чизак муомила дора ака. 2014 сол ака. Тамом. Ира мақсад ин ака. Ҳолати балонро бирем, оли балои балоно қати хела кор мекунем. Ака бай балон ака Хела кор. 1,5 километр гаштаги нестам ака. Мана балонои пешам. Ман нагаштам ака. Ина. Сима мекаши хиж мефура ина. Тамом. Тамом ака. 130,000 2014 сол Kia Bongo. Bongo 3 будай. ҳа? Kia Bongo 3. Лекин аввало парвардигор ака намедонам. Кузуфи дарозиш бародаро. Ҳами Спалка надорад дага мефаҳмам, без палка кузуфшон дароз мешавад. хаш. Барои бачаҳои коргар да, мегирем фақат кор мезанем. Ака бага ки ма шофирам ака кор мекунам. Хеб ҷонон мошина ака. Иш ака Ана акнун мегзарем Hyundai Porter. би портер ака. Портер даст. Мотор CRD ака. Мотори CRD, 126. 126 ака. 126 CRD ака. солиш чанда? Солш 2000 чанда 10 11 я. 2010 Солиш я. 2010. 2010 ака. Мақсад ака ирама ягон борт кардаги тайёр барои кор. ҳами GoPro ака мекашидим мегаштим ака. Спринтер гирифтим мера фурӯхта содам ака. ҳар душам мефурӯшам ака. Не я бор дарноша нишон бутем. Бояд тай дига ҳам дорам ушам мефурӯшам ака. Мошина хеле тоза карда вай тайёр кардаги аст. Чӣ хел бошам хеле истодагӣ. ҳа ака бай мо ака гов кашида гаштаги одамем ака. Мана и 5 скороса будааст. Шам кондиционер кор мекунад. Кам дидан дар кор чхела. Ака любой ҷоша проверка устоша биёра проверка кина гира. Ягон хеле гапа зиёдати накунем. Биёен усто қати ме хто мошиншиносем фарқ надорад. Мақсад ака нав ака моторам ай хуҷан часпондум овардам ёли 3 рӯз нашида. Моториш нав задаги ая. Пачка мондум ака.
вайш мотори ҳамон нав хубша монда. мондам Мана ки ҳолати балоноша бинед. Балонош қариб ки нав. Ира оли хеле кор мекуне ин балонокати. Мана ишам. Баришкои портер ҳаракат кунед. Видеода лайкора моне. Шумо ҳам ки нахарен ами. барои бародарони портерхар техникахар бираса. Ира нарх чанда оҷи? ия нархша акаҷон 100,000 гуфтем ака. 100,000 портера, 130 Kia Bongo. Кия бонго ака. Мақсад ака ҳардушам ака муомила дора. Ҳардушам ягон чи муомила мекунем метем ака. Мада аз шӯхӣ берун ака. ҳамиё ман кор мекардам ака. Ба ҳамиё любой дар говбозоро мумкин дидагиян. ҳамин қати ака даставка гов по мекашидам мегаштим ака. ҳозир ака спринтер гирифтагим ака. барои ҳамин ира фурӯхта задам. лекин манаи садқашам ака корам накардам ба ҳамин. ҳамиҷа ака сари замину 4 километр бурда бошма 3-4 бор ака пори гова қоқша бурдум рехтам ба ҳамин хов ака. чихам оҳан ака мошин да як ҷо хорава мепусада ака. барои ҳамин ака гуфтем биё бифурӯшем бирава. як кас бигира баракат биёва хуба. тракторам биё бигирем ака. рафтем тракторам дорам. азмӯжи Хоб дӯстони азиз, мана ишам фурӯшӣ трактор. Техникаи сеюм да як видео. Трактори фурӯшӣ Беларус 82.1. ира ака. ака мумкин ами 3 соат 500-600 соат кор кардаги. Мана али компрессор дошта бародар. блогер қатим озин. Светош ҳаст. Оз солоша мепурсем. Хати моточасташ. На ҳолати моторо. Мана қафош присепной дора. Вайш ҳама ҷош кор мекунад мақсад. ака 4 гектар замин дорам акаҷон. 4 гектар замин. ҳамин як сол як бор ака ҷаф мекунам. як бор ҳам чизил карда ҳам ҷӯяк мегирам ака. ё гандам ё ин ки ҳами ҷигорӣ мекорам бо миёрам ака мепартам то имсол ака хов. мада ака чем ҳами хорафтан чем вайш чихела як чиз техника хорафтан гира ака иҷа уҷа проблема мебурора ку. рӯи хотири ҳами ака проблема набурора гуфта мефурӯшам. ака мақсад трактор одамое ки ҳами трактор қати кор мекунанд ку чон медонам. ма ака мумкин чандумои ноябр буда ака ҳами гандам аки задам ака аллоҳу акбар ба ҳами ака ҳамхе хов чанда ака кира чиш я син солош дакиҷош менависа километраж ягон ча намефаҳмам. ман намефаҳмам. барои ҳамқа бародарон занг мезанем. Ҳа. номероша мемонем. номероша мемонем. ҳоҷи аниқ када мемонад. худаш аниқ мекунад. ай шӯхӣ берун ака мо намефаҳмам ака. чанд моточас кор кардаги ай. нашод ака нашод гов боша ку ака. худат гап мезанем. тай гов да ака аввало парвардигор ака чени зурастам ака мефаҳмам. лекин техникара ака умуман намефаҳмам. лекин ҳай мекунам ира. ҳай када заминро ҷафпаф мекунам му мақсад балонои қафо нав бародарон. нигоҳ кунед дандонаш ҳам хел сел истодаги ай. хоб пешам ҳам хел. ха пеш камкам кор карда буда. ҳай ҳам қати кор мекунем хело. ака ҳами завод компрессор дора. крило прило ҳама ҷош на фармар ҳама тараф истодаги ай да 100% ай. трактор ҳолатша просто камтар ҳам хел чанг шида истодаги ай тамом. ака ма печка дора. дворнико 100% кор мекунад. фар пеш қафо ҳама тарафа кор мақсад мекунад. акаҷон ира ман нияти фурӯхтан набуд. агар нияти фурӯхтан медоштам ака ин мошинам ирам урам мешуштум я тоза мекардам исусу мекардам мемондум. лекин ай шӯхӣ берун ака ваяй ака як гап занам ака бифора трактора бигира бифора Kia Bongo-ро бигира бифора портера бигира инами падарка скутера ҳа падарка ака тамом. ака 5 та гов бигира и падарка тамом. мешава бигира бирава амира як ма ҳай накунам ака 110 куба будааст. ҳама наки
ها برای هم سر زمین اومونی گرفتگی بودم اکا یا نه شو بر حقیقتا نتونستم اکا خوای تمام. 5 تا گوام بگیره همین پدرکه اکا لبوی تکنیک را بگیرم پدر. لبو تکنیکا هم بگیره همین پدرکه لو چمجه خالی کنم شی تمام. خب نقش چنده تراکتور؟ تراکتور نقش اکا جان نمره را میمونیم آها. مقصد من نخیرم نمیدونم چند پوله تمام. نمره حاجی کلون. حاجی حاجی کلان نمرهش میمونیم خودش میگه نرخوشونه трактор сини солуш моточас ҳамаша гап мезанад. Хулас бародаро мана кадом техникаи маъқул шуд алоқа баромада мегирен. Кадом техникара кадом якум гирифт скутера ба қабл мекунад. Ben skuterem bigire aka yine işan bigire aka Ишам. ha işan bigire bravo aka Якум о гирифтаги одам да скутер меравад, дуюм да иш меравад. o man leki iş hat foz na vay aka ina Мана. na vay aka wow ina Тамом. hay na kına maka hem yo mi pusu damcı khomira va bigire Дута bravo падарка дорам. İhemon aka puşti hamidamon har portera bigire aka iş padarka Тамом. Ҳамаш нахадоай бародаро дилтон пур шавад. Хубаш ҳам биен. Устоқати меен. İhemon aka Хутон мошин мефаҳмем хушро фарқ надорад. Тракторай мошинай. Устоқати меен ё хутон сарфам рен бо дили пур биен ай пеш ҳамҷа бибинен. Ҳама ҷоша Мақсад дилтона пур ака- карда баъдан харидорӣ ha кунед. usto shabira bo khuba aka jon bina bigire aka jon Тамом. ma ira nafam aka Касе гири барака ёба саломат бошен ҳамада барори кор.